тамошобинони гиромӣ, айни ҳол мо қарор дорем дар қасри варзишии шаҳри Хуҷанд ки инҷо давоми 2 рӯз, имрӯз ва фардо, рӯзҳои 8 ва 9 июн чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон баргузор гардида истодааст ва мо ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзиш давоми 2 рӯз пайи рақобатҳои ҷудокорон мешавем ва аз рафти он шуморо бохабар мегардонем. ва бояд қайд намоем ки рақобатҳо дар ин ҷо миёни мардон сурат гирифта истодааст ва дар вазнҳои 60, 66, 73, 81, 90, 100 ва ба изофаи 100 килограмм паҳлавонон нерӯсанҷӣ мекунанд ва ҳайати тими мунтахаби Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни ҷавонон аз рӯи баргузоршавии ин мусобиқа муайян карда мешавад. чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо миёни ҷавонон аз рақобатҳои муқаддамотӣ ва ниҳоӣ, маросими ифтитоҳ ва маросими ҷоизасупорӣ иборат буд. барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ зиёда аз 170 паҳлавон аз дастаҳои Душанбе 1, Душанбе 2, Хатлон 1, Хатлон 2, Суғд вилояти Мухтори Кӯҳистoni Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобаи марказ иштирок намуда миёни ҳам мубориза бурданд. мақсади гузарондани ин мусобиқа барои ҷудо кардани беҳтаринҳо, яъне касе ки дар чемпионати ҷудои мобайни ҷавонон 2004-6 дар ин шаҳри Хуҷанд ҷои намоёнро ишғол мекунад, яъне аз ҷои 1 то ҷои 3 ишғол мекунад. вай имконият пайдо мекунад ки дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва чемпионати Азия иштирок карда натиҷаҳои хуб ба даст биёранд ва барои омодагӣ ба чемпионати ҷаҳоне ки дар Тоҷикистон моҳи октябр мегзарад теории худшона бинанд. асосан ин гузарондан барои беҳтаринҳоро ҷудо кардан барои чемпионати ҷаҳоне ки дар Тоҷикистон мегзарад. боиси ифтихор аст ки имрӯз дар шаҳри Хуҷанд вилояти Суғд чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни ҷавонони синни соли 2004 ва 2006 баргузор шуда истодааст. ҳадаф аз гузарондани чорабинӣ муайян намудани тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо байни ҷавонон ва иштироки онҳо дар чемпионати ҷаҳон ки соли равон дар шаҳри Душанбе мегардад муайян карда мешавад. дар мусобиқа дар чорабинии имрӯза зиёда аз 170 варзишгар ширкат меварзанд аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон ва боварӣ дорем ки дар ин мусобиқа варзишгарони беҳтарин ва қуллаҳои баланд мерасанд ва шану шарафи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро дар асараи баланд ба боло мебардоранд. мусобиқа бо рақобатҳои муқаддамотӣ оғоз гардида варзишгарони муваффақ марҳила ба марҳила пеш мерафтанд. баъди рақобатҳои муқаддамотӣ маросими кушодашавии чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни ҷавонон сурат гирифт.
дар маросими кушодашавии мусобиқа раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода, президенти федератсияи ҷудои тоҷикистон исмоили маҳмадзоҳир иштирок намуданд. дар идома аз ҷониби раиси вилояти суғд ба ҷудокорони шинохтаи кишвар ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд, тӯҳфаҳои хотирмон тақдим карда шуд. инчунин аз ҷониби президенти федератсияи ҷудои тоҷикистон ба ҷудокороне ки рӯйхати бозиҳои олимпии париж 2024-ро ба даст оварданд, ҷоиза пулӣ бо маблағи 50 000 сомонӣ тақдим гардид. Комроншоҳ Собириён, варзишгари маъруфи кишвар. беҳрӯз хоҷазода, варзишгари маъруфи кишвар. Обид Ҷебов, варзишгари маъруфи кишвар. муҳаммадсолеҳ қувватов, варзишгари маъруфи кишвар. ҷаҳонгир маҷидов, варзишгари маъруфи кишвар. ҳозирини гиромӣ, бояд ёдрас намуд ки аз номи президенти федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам исмоил маҳмадзоҳир ба рохатгирандагони ҷудои тоҷик 50 000 сомонӣ мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонида мешавад. аз омадани раиси федератсияи ҷудои тоҷикистон муҳтарам исмоил маҳмадзоҳир қариб 1 сол 8 моҳ мешавад. мо мебинем ки тими мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон дар мобайни 110 давлате ки дар чемпионати ҷаҳон дар Абу-Даби баромад карданд, тими мунтахаби ҷудо дар 10 гона мардон, дар 10 гона беҳтаринҳо, яъне мо боло аз давлати Узбекистон, Қазоқистон дар 10 гона беҳтаринҳо мо даромадем, ки чӣ хеле ки шумо қайд кардед, 6 та рохат гирифтем. Асосан мо 7 рохат гирифтем аз тибқи қонуни олимпӣ, яъне дар як вазн як кас иштирок мекунад. Барои ҳамин дар вазни 66 мо байни Обид Ҷебов ва Эмомалӣ Нуралӣ 2 та рохат гирифтем. Аз онҳо аз ин 2 кас Эмомалӣ Нуралӣ сафарбар карда мешавад. Барои ҳамин 7 рохати ҷудои Тоҷикистон якумин бор дар таърихи ҷудо мебошад. Саъди Маҳмадов муқобили Ғанизода куштӣ мегирад дар қисмати финал. Ғанизода хайронбоғ. омодагиҳои тими мунтахаби миллӣ бо тими мунтахаби олимпӣ аз қариб 12 рӯз шуд ки дар осоишгоҳи Зумрад тамоми шарту шароитҳо муҳайё карда шудааст. ин зиёда аз 50 та варзишгари мо дар ин машқҳои дастаҷамӣ иштирок дорад дар осоишгоҳи Зумрад. дар таҳти роҳбарии мураббиён яъне Абдураҳмонов, Маҳмадбеков ва мураббии ҷопонӣ Тамур Атори қариб тӯли 2 ҳафта аст ки машқҳои дастаҷамиро бурда истодаанд. баъди машқҳои дастаҷамӣ дар осоишгоҳи Зумрад мегзарад, мо мақсад дорем ки ба якчанд машқҳои дастаҷамии байналмилалӣ сафарбар карда шаванд. Барои ҳамин дар саъати
оли гузаштаи сол аст машқҳои дастаҷамӣ умедворем ки дар бозиҳои олимпии 2024 дар париж мегузарад ва як сари баланд варзишгарони мо аз бозиҳои олимпӣ бармегарданд. сипас рақобатҳои ниҳоӣ оғоз шуд ва дар ҳар вазн довталабон барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ муборизаро оғоз карданд. аввалин шуда финали вазни 60 кило миёни Саъди Маҳмадов ва Хайрулло Ғаниев сурат гирифт ки бо ғалабаи Саъди Маҳмадов хотима ёфт. дар рақобат барои ба даст овардани нишони тилло Саъди тавонист дар дақиқаи дуюми қувваозмоӣ Хайруллоро таслим намуда унвони чемпиони Тоҷикистонро дар соли 2024 оид ба куштини ҷудо миёни ҷавонон ба даст биёрад. برای لعب‌های دست رقیب تسلیم می‌کنند. این سعدی است محمدов که در وزن 60 کیلو برنده مدال طلا شد. من تقریبا طول 1.5 سال میشود که از پوچه چپم جراحت در کوبک ازای الماتا جراحت برداشتم. با مشق همراه استادم که حکومت رؤوف با همین چمپیونات تیاری دیدیم یک جایه و در این مسابقه اشتراک کرده سزاوار جای اول میگشتم و من قریب 1.5 سال میشه که در چندین مسابقه اشتراک نمیکردم. کم احساساتی داده شدم که بسیار خرسندم که جای اول رو گرفتم. дар финали вазни то 66 килограмм Умар Шеров бо Бинёмин Назиров андари майдони рақобат гардиданд. муборизаи паҳлавонон барои нишони тилло дердавом накард, чунки Умар тавонист дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ рақибро душона замин биёрад ва сазовори нишони тилло гардад. дар ин вазн Бинёмин Назиров медали нуқра ва Бобоҷон Муқтадирӣ бо Ёсин Бобокалонов медалҳои биринҷиро ба даст оварданд. من در اینجا با 5 حریف خود پیروز آمدم و من با تیاری خیلی جدی به این مسابقه آمدم و سزاوار مدال اول طلا گشتم. آمادگی در زل حاجی شریف در مشق‌های دست جمعانه ما سحر و بیگاه تمرین رو ادامه میدادیم. برای این مسابقه سفربر شدم و در اینجا خوشبختانه سزاوار جای اول گشتم. در پیش چمپیونات جهان، چمپیونات آسیا که در کره میگذرد آسیا، چمپیونات جهان در شهر دوشنبه میخواست از اون جای اول گردم. рақобатҳо дар ҳамаи вазнҳо ҷолиб буданд, лекин дар вазни то 73 кило ҷолибтарин рақобатҳоро мо шоҳид шудем, зеро ки дар ин вазн муддаиён барои унвони қаҳрамонӣ зиёд ба чашм мерасид. аз миёни 30 иштирокчӣ дар ин вазн Илҳомиддин Ҷабборов бо Муҳиддин Асадуллоев тавонистанд бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба финал бароянд. дар финал Илҳомиддин тавонист дар лаҳзаҳои аввали рақобат имтиёзи вазари кор кунад. дар идома бошад гарчанде Муҳиддин зиёд кӯшиш намуд, лекин бо 3 шидо муҷозот шуда мувоҷеҳи шикаст гардид. ҳамин тавр бо ғолибияти Илҳомиддин Ҷабборов рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон хотима ёфт. تیاری ما در سطح بلند بود. در کوب جدا حاجی شریف با دستگیری ارگش محمد بیکوف استاد اول ما، دومین استاد ما فاتح محمد بیکوف و سنسی تیمور. ای پیش چمپیون جهان در شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. ما تیاری خود را باز هم سخت‌تر می‌گیریم، کوشش می‌کنیم که مدال طلا را در وطن خودمون به دست بیاریم. بعد از آن همین به دست آوردن نشان طلا شما به هیئت تیم منتخب جودوی تاجیکستان میان جوانان شامل گشتید و هدفهایی که در پیش از اینکه چمپیونات جهان برگزار می شود آمادگی ها رو در کجا به انجام میرسونید؟ شاید در تمرین های دست جمعانه بیرون از کشور اشتراک بدید؟ البته من
پارسال در تیم منتخب جمهوری تاجیکستان در بین کلانساران مدال برنجی نصیب گردید و پارن بین جوانان در ناحیه رشت مدال برنجی نصیبم گشت. این سال مدال طلا نصیبم گشت. تئوری را بیرون از کشور هم می‌بینیم و در کشور هم می‌بینیم برای چمپیونات جهان. На этих соревнованиях участвуют спортсмены до 21 года, так как в следующем году в Таджикистане пройдет первенство мира по данному возрасту. Этот старт особенно актуален для ребят, потому что по итогам этих соревнований будет сформирована сборная команда Таджикистана, и она будет в течение года проходить подготовку к первенству мира. В связи с этим Федерация дзюдо Таджикистана пригласила меня как независимого судейского эксперта на данные соревнования. Соревнования проходят на самом высоком уровне. Я думаю, вы все оценили уровень подготовки зала. Судьи также работают на очень высоком уровне. Практически не было вчера никаких сложных замечаний, сложных ситуаций. Все очень быстро, оперативно все вопросы решаются. Очень приятно мне работать на данном старте, очень легко, потому что все сделано для того, чтобы был выявлен правильный победитель. Поэтому могу лишь пожелать судейской коллегии Федерации дзюдо Таджикистана удачи в развитии, потому что сейчас вы и Гранд-шлем проводите в Душанбе, и такой уровень соревнований только положительно скажется на развитии Федерации дзюдо Таджикистана и дзюдо в республике в целом. دیروز در دایره رقابت‌های روز اول چمپیونات تاجیکستان میان جوانان نیروسنجی‌ها در وزن‌های 60, 66 و 73 کیلو برگزار گردید و امروز باشد رقابت‌ها در وزن‌های 81, 90, 100 و با اضافه 100 کیلوگرم میان مردان دایر می‌شود و باید قید نماییم که در اینجا ورزشکاران بهر آماده کردن خود اینجا پای تمرین هستند و خود را برای نیروسنجی ها آماده می سازند. فینال وزن تو 81 کیلو سنت الله موسوی و محمد یوسف زاده را با هم آورد. رقابت میان این جفت در ثانیه های اول آزمایی به آخر رسید، چون که موسویف توانست در 16 ثانیه رقیب را با امتیاز ایپون شکست داده عنوان قهرمانی را در چمپیونات تاجیکستان میان جوانان صاحب شود. امروز من با 5 رقیب خود دستبالا گشته سزاوار جای اول گشتم و در آینده این مسابقات برای رخصت به چمپیونات آسیا و چمپیونات جهان بود. در آینده کوشش میکنیم که در چمپیونات آسیا و جهان مدال طلا رو به دست بیاریم. همین تمرین های شما قبل از برگزار شوی چمپیونات تاجیکستان در کجا صورت گرفته بود؟ تمرین ها ما در تای دست استاد خود میثاق اعظم از او خیلی منتداری خود را به استاد عزیز خودم میرسونم. در زال خودمان تیاری تمرین های خود را خوب دیده و در زال کلوب یاد شریف هم در مشق های دست جمعیت اشتراک کرده خیلی ملکه های زیاد به دست آوردیم. در رقابت برای به دست آوردن مدال طلایی وزن تا 90 کیلو موسی خانغنیف با ذکریا آدینه‌زاده با هم آمدند. تا لحظه های آخری وقت نیروسنجی ذکریا با برتری یک امتیازی و ضرب پیش صف بود و در ثانیه های آخری قوا آزمایی موسی خان توانست رقیب را در حالت استحکامی نگاه داشته با امتیاز اپان غالبیت را بر سود خود به انجام رساند. همین طور موسی خانغنیف سزاوار مدال طلا، ذکریا آدینه‌زاده سزاوار مدال نقره و سامان کشورов با علیشاه محمدشویف سزاوار مدال برنجی وزن تا 90 کیلو گردیدند. در چمپیونات امروزه که من در وزن 90 کیلوگرم بازنمایی کردم
гуфтам мумкин аст ки ҳама паҳлавонон, ҳама рақобатҳое ки ман бо ман паҳлавонон буданд, ҳамаи онҳо бо тайёрӣ хуб омада буданд ва онҳоро тақсим кардам, хиёл мекунам ҳама бо тайёрӣ хуб омада буд. байни якдигар ягон фарқияте барои ман надоштанд. қабл аз баргузоршавии ин мусобиқа бо устоди худ Раuf Ҳукуматов чӣ қадар барои ин мусобиқа омодагӣ дида будед? барои чемпионат мо тӯли як моҳ зиёдтар шуд ки машқҳои худро дар як рӯз 2-3 маротиба кардаем ва машқҳоро бисёртар кардаем, то ки тайёрии мо хубтар шавад дар чемпионат. акнун шумо барои иштирок дар чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон имконияти иштирок карданро пайдо намудед. акнун анамун тамринҳои ояндаи шумо дар куҷо мегузарад? дар машқҳои дастаҷамона иштирок мекунед ё ки тамринҳоро дар Тоҷикистон зери роҳбарии мураббии худ идома медиҳед? чемпионати ҷаҳон ки моҳи октябр дар мо мизбони он мусобиқа ҳастем дар шаҳри Душанбе доир мегардад. мо ба он чемпионат тайёрии худро хуб менамоем то ин ки парчами худро дар байни дигар давлатҳо парашон гардонем ва тамринҳо ҳам бо мураббии худ Раuf Ҳукуматов, ҳам бо дастаи мунтахаб тамринҳоро доир мекунем. мубориза барои ғолиби вазни то 100 кило шудан дар ин мусобиқа миёни Муҳсин Малаев бо Бурҳонзода Шомихурд сурат гирифт. озмои инҷу бо кӯшишҳои дуҷониба оғоз гардида, ҳарду баҳри ба даст овардани нишони тилло талош намуданд. дар дақиқаи дуюми сабқат Шомихурд аз пояш осеби ҷиддӣ бардошт ва рақобатро идома дода натавонист. ҳамин тавр дар ин вазн ғолибият насиби Муҳсин Малаев шуд. канор меравад. апой ва ҳамин тариқ Муҳсин Малаев барандаи медали тиллои вазни то 100 кило эълон мешавад. рақобати охирин дар чемпионати Тоҷикистон байни ҷавонони солҳои таваллудашон 2004-2006 финали вазни ба изофаи 100 килограмм ба ҳисоб мерафт ки дар рақобати ниҳоӣ Фараҳманд Уступиров бо Усмон Ардуллоев нерӯсанҷӣ карданд. дар ин рақобат Фараҳманд тавонист рақибашро шикаст дода нишони тиллоро ба даст биёрад. дар миёни сангинвазнҳо медали нуқра насиби Усмон Ардуллоев гардид. Абдусамад Ҷумазода бо Маъруф Гандуков бошад медалҳои биринҷиро моли худ карданд. имрӯз дар мусобиқаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини дзюдо дар вазни ҷамъи 100 килограмм мақоми аввалро ишғол намудам. дар ин мусобиқа ман 3 ҳарифи худро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. тамринҳо тӯли 2 ҳафта дар маркази варзиши Устопириён машқҳои дастаҷамона буд. дар як рӯз 2 маротиба мо тамрин мекардем. мо тамринҳои худро зерин дар шаҳри Хуҷанд идома метиҳем ва тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон мекунем. чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон дар соли 2024 бо пайдо кардани чеҳраҳои нав ва шомил гардидани онҳо ба ҳайати тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон ба анҷом расид.